Дуруд, дӯстон! Шаби шанбе барои варзишгарони тоҷик хеле бомуваффақ буд ва бисёре аз варзишгарони тоҷик дастболо шуданд. Шурӯъ мекунем аз Муслим Хуросонӣ, Муслим Хуросониев аз Хуросони Бузург. Муслим Хуросониев аз Тоҷикистон аст ва дебют дошт ва рақиби худашро аз Русия дар раунди аввал тариқи нокаут, хеле зарбаи сахт, ин намедонам, ҳамун ҳарифашро вақте ки зад, ҳарифаш дар ҳамун замин афтод ва сараш чанд бори дигар дар замин зад. Хеле нокаути сахт буд. Муслим Хуросониев дебюташро хеле хуб нишон дод ва мо ӯро табрик мекунем барои бо нокаут анҷом додани муҳорибааш. Ва дӯстон, Муслими Хуросониро табрик кунед. Дуюм бошад, инам дебют буд, Ҷумъахон Ҳусайнов аз Тоҷикистон. Ӯрам ҳарифи худашро дар якум нокаут, дар якум раунд нокаут кард ва хеле хуб ҷанг кард. Якум раунд буд ва ҳарифашро дар сонияи, ба филм ки дар 10 сония, ба филм, нокаут кард ҳарифашро. Хеле хуб ҷанг кард. Дӯстон, Ҷумъахони Ҳусайнро табрик кунед. Беҳтарин якум муҳорибааш дар ММА буд ва иншоалло, ки ояндааш хеле хуб аст. Ва Беҳзод Усмонов. Беҳзод Усмонов, мо ҳама медонем, дар ҳамун кулашне ба ҷанг мекунад, ҷанги мушт, ҷанги мушти луч. Ҳозир дар Амрико зиндагӣ мекунад ва дишаб дар Амрико як ҳарифи мексикоии худро шикаст дод. Хеле хеле олӣ аст ва мо ман боварӣ дорам, ки Беҳзод Усмонов дар ин ҳамун bare knuckle мегӯянд дар Амрико, bare knuckle, мушти луч, қаҳрамон хоҳад шуд. Хеле ба наздикӣ ӯ дар садама дучор шуда буд ва ҷароҳатам бардошта буд ва ҳозир бошад, хеле хуб аст ва иншоалло, ки баъди чанд вақт якум муҳорибаашро гузаронд ва дастболо шуд. Мо боварӣ дорам, ки Беҳзод Усмонов дар ҳамон bare knuckle, ҷанги мушти луч, қаҳрамон мешавад дар Амрико. Ба филм, дар Амрико ҳар як муҳориба дар bare knuckle, дар мушти луч, ба филм, ҳар як барои ҳар як муҳориба 200 000 доллар метиҳанд. Ба фикри ман, ҳамин хеле аст ва умедворем, ки Беҳзод Усмонов дар ин риштаи bare knuckle дар Амрико қаҳрамон хоҳад шуд. Дӯстон, варзишгаронро табрик кунед. Ва Дамир Аминов дар Open FC дар Самара ҳарифашро дар якум раунд тариқи нокаут техникӣ анҷом дод ва мо ҳозир бошад, 4 бар 0 аст. Ҳамаи ҷангҳояшро Дамир Аминов бо тариқи нокаут анҷом додааст ва ягон бохт надорад. Дӯстон, боварӣ дорем, ки дар ҳамун вазни 65, ба филм, ҷанг мекунад, қаҳрамон мешавад, чунки дар ин вазн дар ҳамин ширкати One FC Муин Гулобов аз Тоҷикистон қаҳрамон буд ва ӯ ҳозир дар чӣ, Муин Гулобов бо ширкати франсузӣ шартнома бастааст ва ба наздикӣ, ба филм, 4-ум ё 10-уми апрел, ба филм, Гран-при сар мешавад ва Муҳиб Гулобов дар он ҷо дар ин Гран-при ширкат мекунад. Ва умедворем, ки Муҳиб Гулобов дар он ширкати фаронсавирам қаҳрамон мешавад. Ӯ қаҳрамони One FC буд ва ҳозир иншоалло, ки Дамир Аминов қаҳрамон мешавад дар ин ришта, дар One FC. Ва рӯзи 4-уми апрел дар Гурҷистон, дар Тиблиси, дар Тифлис, як варзишгари тоҷик Ҳусниддин Тураев барои камарбанд ҷанг хоҳад кард бар зидди Сотне Султанашвили, аз Гурҷистон аст. Ва умедворем, ки Ҳусниддин Тураев дар ин мубориза дастболо мешавад ва қаҳрамони ин ширкат мешавад. Ин ширкат бошад Интегра FC, Интегра FC, ба филм, ки ин гурҷистонӣ аст. Дӯстон, ҳозир варзишгарони тоҷик дар ҳамаи ширкатҳои дунё иштирок мекунанд, баромад мекунанд. Дар Тайландам бошад, дар Бангкокам, дар Чинам, дар ҳама ҷо ҳастанд. Ва умедворем, ки ин як таблиғоти хуб барои Тоҷикистона шинохтан мешавад, чунки аз рӯи варзишгарон дидем, ки дар Доғистон, мисол, ҳама аз рӯи Ҳабиб Нурмагомедов ҳама Доғистонро мешиносад. Ва мо умедворем, ки дар оянда варзишгарони тоҷик Тоҷикистонро муаррифӣ карда, ба дунё Тоҷикистонро шинос мекунанд ва дар Тоҷикистон туристҳоро ҳам зиёд мешавад. Дӯстон, бачаҳои тоҷикро табрик кунед барои дастболо шуданашон ва иншоалло, ки дар оянда хеле қаҳрамонҳои зиёд ҳам пайдо мешавад аз аз Тоҷикистон. Дӯстон, дар канали Мушти Тоҷикӣ обуна шавед. Барои ман 10 фолловери дига дар кор, ки ман ҳамин каналро монетизатсия кунам. Барои ҳамин ҳатман ки тамошо кардед, подписаться кунед, обуна шавед ва зангулачаро зер кунед, ки ман хабарҳои беҳтаринро аз варзишгарони тоҷик ба шумо пешкаш мекунам. Ва умедворам, ки ба наздикӣ, аз хотирам баромада, ман ба шумо пешкаш кунам ина: Аъзам Ғафуров ва Осимхон Раҳмонов ҳардуяш ба наздикӣ ҷанг доранд. Аъзам Ғафуров 8 май ба фирм, 8 май, ва Осимхон Раҳмонов 17 апрел ба фирм дар Санкт Петербург. Агар ҳамино, Аъзам Ғафуров ва Осимхон Раҳмонов, дастболо шаванд, ҳардушон барои камарбанд дар ACA меҷанганд. Ва умедворем, ки дар соли 2026 аз Тоҷикистон дута қаҳрамони ACA пайдо мешавад, ки ин як ифтихор аст барои мардуми тоҷик. Ва ACA ин яке аз беҳтарин лигаҳои дунё ҳаст. Дӯстон, дуогӯ бошед, ки Аъзам Ғафуров ва Осимхон Раҳмонов ҳам ва Муҳиб Гулобов ҳам дар Фаронса чемпион шаванд, қаҳрамон шаванд. Дӯстон, дар канали Мушти Тоҷикӣ обуна шавед. Худо ёру ёваратон бод.